Ба қаҳрамонони миллат, ки дар роҳи мо ва шумо ҷони худро қурбон карданд. Ҳарчанд ки парварда ба домани шумо шуд, имрӯз фидо дар роҳи осоиши мо шуд. Фарзанди шумо буд, дигар аз ҳама халқ аст. Фарзанди шумо дар роҳи номус фидо шуд. Ҷуброн натавон кард дигар ашки шуморо, эй модарон, падарон. Аз ашки шумо дар дили мо зилзилаҳо шуд. Беҳуда нагӯед, ки бечора куҷо шуд. Дар қисмати ҳар мард буд ҳикмат бисёр. Беҳуда нагӯед, ки он кор чаро шуд. Қурбони ҳама ширу шакарҳои шумоем, чун шири шумо дар рагашон хуни вафо шуд.